ассалому алайкум дӯстон, хуш омадед ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза оиди тозатарин ва муҳимтарин хабарҳо аз ҷаҳони ММА гап мезанем. Барои ҳамин наворро то охир тамошо кунед. Мо бошем оғоз мекунем. Чемпиони вазни сабук UFC Илия Топурия гуфт ки сирри зарбаҳои нокаутии ӯ дар чист. Рости гап ту бо рақиб не, балки бо вақт қуввозмоӣ мекунӣ. Вақт ҳамаро мағлуб мекунад. Аллакай баъди якуним раунд ту мебинӣ ки рақиб рӯҳан шикаст хӯрд. Агар дар ин якуним раунд ту фишор карданро идома дода тавонӣ ва ҳамзамон қувваи худро бо ақлона сарф кунӣ, ана ҳамон вақте ки рақиб дигар тоқат карда наметавонад, ту бо ӯ чӣ коре ки хоҳӣ мекунӣ. Ту набояд ки беҳуда ва беақлона ба монанди девона зарбазанӣ кунӣ, гуфтааст Топурия. Ва дӯстон, бояд гуфт ки Илия Топурия гӯштингир аст ва чанд ғалабаҳои аввалини худро бо тариқи усул ба даст овардааст, лекин баъд бокси худро чунон сахт кард ки бо як зарба рақибонро ба нокаут равон мекунад. Ва Илия мегӯяд ки гӯштин қувваи зиёдро мегирад. ӯ ҳамаи корро осонтар бо тариқи нокаут ба анҷом расонида метавонад. Барои ҳамин гӯштини худро кам истифода мебарад. дӯстон, чӣ гуна ки медонед, мо тӯли чанд сол аст ки бо ширкати Шифофармо ҳамкорӣ мекунем ва ба боварии комил ин ширкатро ба шумо тавсия медиҳем. Дар ин ширкат шумо ҳама намуд доруҳои гиёҳӣ, духиҳои арабӣ, соатҳои мусалмонӣ, ҷойнамозҳо, шампунҳои гиёҳӣ ва боз бисёр дигар чизҳоро дастрас карда метавонед. Ин ширкат дастафка ба тамоми шаҳрҳо доранд. Ҳамчунин мошинкаҳо барои риш ва мӯи сар, доруҳо барои фарбе ва харобшавӣ, равғани сиёҳдонаро низ аз ин ширкат дастрас карда метавонед. Рақамҳо дар рӯи экран. ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занед. Чемпиони вазни ним сабук UFC Александр Волкановский дар муҳорибаи Дастин Порие зидди Макс Холлоуэй прогнози худро дод. Биёд суханҳои Волкро гӯш мекунем. дар муҳорибаи гузашта Макс бори аввал дар карьераи худ бо тариқи нокаут шикаст хӯрд. На ҳамаи ҷангувар баъди чунин кор худро хуб барқарор карда метавонанд. Бисёриҳо баъди чунин кор тағйир меёбанд. Аммо ҳаст кам одамоне ки баъди чунин кор бо муваффақ бармегарданд ва ман медонам ки Макс аз ҳамон шахсон аст. Ман боварӣ дорам ки ӯ хатогиҳои худро ислоҳ карда ба октагон ба монанди пешина бармегардад. аз шояд ки ҳатто зудтар баргардад. Шояд ки мо шумо Макс Холлоуэй боз ҳам сахттарро бинем. Ман боварӣ дорам ки ӯ маҳз аз ҳамон шахсоне ҳаст ки на танҳо ба монанди пешина баргашта метавонад, а балки аз пешина дида зудтар баргардад. Агар ӯ ин корро карда тавонад, пас ин чиз боз як маротибаи дигар исбот мекунад ки ӯ чӣ қадар ҷангувари сахт аст. Барои ҳамин ман ба ғалабаи Макс боварӣ дорам, гуфтааст Волк. хотиррасон мекунем ки Волкановский ягона шахсе ҳаст ки Макс Холлоуэйро 3 маротиба шикаст додааст. Дастин Порие бошад Холлоуэйро 2 маротиба шикаст додааст ва акнун шаби ҳамин шанбе ба якшанбе Дастин кӯшиш мекунад ки бори сеюм Максро шикаст дода камарбанди БМФ-и ӯро гирад. Ана Макс бошад кӯшиш мекунад ки реванши деринтизори худро гирад ва кадоме аз онҳо пирӯз шуда метавонад, мо шумо саҳарии якшанбе мефаҳмем. ва дӯстон, чӣ гуна ки медонем, охирон рақиби Дастин Порие Ислам Махачев буд ва Дастин оиди муҳорибаи ӯ зидди Илия Топурия фикрҳои худро баён кард. ин саволи душвор аст, чунки ман ягон маротиба Илия Топурияро аз пеш дидагӣ нестам. Ман намедонам ки чӣ қадар ӯ калон аст, қадди ӯ чӣ қадар аст. Аён аст ки ӯ ҷангуваронро ба нокаут равон мекунад ва ҷангуваронеро шикаст медиҳад ки худи ман зидди онҳо ҷангидаем. ӯ ҷангуварони сатҳи баландро шикаст дода истодааст. Лекин Ислам ҷангувари хеле калон аст. Ман дар ҳақиқат боварӣ дорам ки Илия Топурия тамоми ҷангуваронро сар карда аз вазни 66 кг то вазни 77 кг ба нокаут равон карда метавонад. фикр мекунем ки агар ӯ зарбаи худро дақиқ расонад, кадом ҷангуваре ки набошад ба хоб меравад. Дар ин муҳориба ҳамаи чиз аз ҳимояи ӯ аз гӯштин ва тобоварии ӯ вобаста аст ва мо шумо ҳоло дидагӣ нестем ки ӯ худро дар чунин сатҳ чӣ гуна нишон медиҳад. Барои ҳамин саволҳои беҷавоб бисёранд, гуфтааст Порие. ва дӯстон, чӣ гуна ки аз суханҳои Дастин Порие фаҳмида мешавад, ӯ боварӣ дорад ки Илия Топурия Ислам Махачевро ба нокаут равон карда метавонад, лекин ба шарте ки зарбаи худро расонида тавонад. Аммо савол дар он аст ки оё Ислам ба ӯ иҷозат медиҳад ки ин корро кунад ва боз оё ӯ аз гӯштини Ислам худро ҳимоя карда метавонад ё не. худи шумо дӯстон оиди ин суханҳои Дастин Порие чӣ фикр доред? Метавонед фикрҳои худро нависед. ҳатман дар YouTube канали мо обуна шавед. То боздид, хонобуду сарбаланд бошед.